ассалому алейкум дӯстони азиз хушомадед ба канали мо умедворум ҳамаи шумо хуб ҳастед тамошобинони азиз як хабари хуш барои шумо материалҳое ки дар навори имрӯза мебинем ҳамашон арзон шудагиянд яъне чи комбахт чи атлас чи мисол шифон комбахт ё ин ки паплинои вишифкадор ҳамашон бори дубай андыхтаро ҳамашон арзон шудагиянд марҳамат метавонен ки анами рақамои савдогарра мемонам метавонед дар анами рақамо нависен бо маълумоти бештара аз ваё мегирен дихтаракҳои нуқтаи савдо қарор дорад тарафи садбаргда скори нарасида дхтаро рақамшнамемон бохучона пирсен инамин шифонпонбахтора диден чих хушрвай д сомон шидай бовар мекунем ишдшашпа сомон буд иҷада бисёр материалҳое ки мисол нархҳошон ҳазор сум буд ҳозир чорсад сомон сесадпанҷоҳ сомон пансад сомон ҳанҳамхе нархҳо шидагиай барои ҳавай аз дусад сомон сар карда иҷода материал ҳастай барои ҳавай духтаракҳо нависедшона занг занед бо хубиш дар инай ки даставка доранд ҳам дар дохили тоҷикистон даставка доранд ва ҳам ба ҳамаи шаҳрҳои русия ина духтарҳо инамин дидед седкаи дубайски тозаяй нархш ҳазор сомон буд ҳози бошад пансадпанҷо сомон барои аросакҳо метавонед материалҳои фасони дубайскира бо нархи арзон харидорӣ кунед духтаро н мисол ин навори мо беҳад як қисми ками ами матора нишон додагиай вақте шумо бо рафтед бо аз наздик бинен дуконшона борошон ҳамаш ҳам бори тозаяй ва беҳад растпродажа бисёр доранд духтаро бо нархи хуб бо нархи арзон бор харидани бошен чи барои тӯи маърака чи барои хутон ва ё барои фурӯш марҳамат баъд сангошон хушру задагиа сангошон намереза бор дасти якмай бора хучон мебиёранд мисол намин арганзоҳо дар хотир дорен ҳаштсад сомон буд ҳозир ино да чорсад чорсаду панҷоҳ сомонай бо бурен аз пеш бо ҳамсуҳбат шавен духтаро бовари дорум ки материалҳошон маҳқултон мешав ва барои амин якчандтаи қимата суръатоша ёки видеоша партуфтан нархҳошона беҳад арзон гуфтагиянд мана нҳамино комбахтан иям амхи қимати буд инам ози арзон шудагиай конбахте ки ҳаштсад буд ози чорсад сесаду панҷоҳ дусаду ҳаштод хулас ки аз дусад сомон нархҳошон сар мешава ҳам шифонпонбахт доранд ҳам конбахтҳои патбаланд доранд хулас ки интихобшон бисёрай бинен эннамудора бинен чорсад сомон шифонпонбахтои фасон ино азанамун шашсад панҷо сомонҳоянд ҳозир бошад арзон кардагиям бо рафта аз пеш бинед бо арзонтар мекунандтона ана иноям ҳамихел дихтаракҳо падбаландоконбахт патбаланд бад якчи дига дхтаро нхи ҳамашона нархи се метрша дар назар дорум дар инстаграмам ткани зебо нависен мебуроянд саҳифашон дар оҷа бо бештар материалҳошон нишон додагиай метавонен тамошо кунен иҷодани шифонпонбахтошон хушрвай бад медонед комбахтои вишифкадор доран ваёям нағзай нархҳошон арзонай нав сизоншон сарши дихтаро метавонен ки аз ваёям харидорӣ кунен ирабиненохи бовар кунед материалошон ишаи шда хишроа иша дигаршда манаи намудо ҳаста ҳамаш бори фасон ҳамаш борои қимат баъд медонед иё дубайскиёшай ҳамин поплинои вишфкадор дубайскиёшам ҳастай бори ӯзбекистонам ҳастай ино дубайскиёшай чӣ хеле гуфтум борошона хичон мебиёранд дасти якумай бо нархи арзон метавонен харидорӣ кунем бори дигар такрор мекунам ҳамин дуконшон духтаракҳо тарафи садбарг дар садбарг болотар сикори нарасида аму ҷадаи дуконшон шумо хутчонда нависед ватсап шонда и дихтарак пурра маълумотам мефаҳмонатона чӣ хеле гуфтум даставка ҳам дар дохили тоҷикистон доранд ва ҳам ба ҳамаи шаҳрҳои русия хулас барои кор ба шумо духтаракҳо